Шид, мега, ҳазрати Умар, мега, Абубакр фарёд кард, гуфт, ӯ вақтҳо ҳам тарӣ буд, озирои чизо камтар қабулш безеб шидаге, бигем, нохуб шидаге. Мега, фарёд кард, гуфт: «Ҳамин духтарам бева шида, намегириш?» Ҳазрати Умар, Абубакрам ки нигоҳ кард, гуфт ки хая, фикр кунам. Ҳамин гап дар арабҳо хуб набудай. Бояд ки бигем, истилоҳи имрӯза қатъи отказ накунӣ. Вақте гуфт: «Духтари маро намегирӣ», бояд бигирӣ. Яъне ӯ ҳар касам намега, ӯ ҳам одами дилкаша мегаву арзандара мегаву. Бояд дар ҳамин ҷо ту бояд нагӯй ки коли ма як фикр кунам. Ҳамин фикр кунуш бисёр ранҷиш будай, бисёр гӯё ки қабул намекардай ту. Вақте Абубакри Сидиқ, мега, мера гуфт, ҳазрати Умар бисёр хашмнок шид. Баъд аз он омад, мега, ҳазрати Усмона гуфт. Ҳазрати Усмон гуфт: «Ҳамин духтари мара намегирӣ?» Гуфтам: «Бева шидааст». Ӯ намемонданд духтар бева бигардад. Хеле ҳикматҳо дорад охи ин чиза. Баъд не, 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 и оли нав бева шидаги, аку оли пайғамбар нагирифта. Баъд ҳазрати Усмонам гуфт ки ҳазрат гӯ, як андеша кун камтарак, ки аз инам сахт хафа шид. Ҳамин байнда буд, як 3 рӯз баъд ки Расулулло хостгорӣ рафт. Хостгорӣ рафта, Ҳафсара гирифт. Баъди Ҳафсара гирифтан, баъд Абубакр, Усмон, мега, Умарро фарёд карданд. Гуфт: «Вақте ки моро духтарта таклиф кардӣ, мо мақсад гуфтем, як андеша кунем. Мо эҳсос кардем, хеле сахт ай мо ранҷидӣ, лекин ҳамун як рӯз пеш ҳазрат аз номи духтари шумо гап зад буд ки ман ҳамин духтари Умарро бояд бигирам. Мо нахостем сирия мо ошкор шавад. Мо натонистем бигем ки ҳазрат, оли андакак сабр ки ҳазрат гап задагиай». Бояд мисол бин нагуфтум, мега, мо ҳамин чиза накардем, то сири пайғамбар ошкор нашавад. Ин чизо, мақсад, бин, дар ҳаёти ҳатто пайғамбарҳо ҳам гузаштагӣ аст, ки ҳамин сир бояд пӯшида нигар. Бози худона худой накард, ман бобои Сарафроз, як ҳамин Сарфароз бародар, як зак дар гӯшаш бугум, пага мумкин 10 кас зиёда бигашт. Ози наметонем қапида. На танҳо мисол гап, ҳар як нафармон ҳамин як сира, як капа, як касака мегӯй, як ҷуда мешинам, мебини, як даҳанш гарм шид, акам фалониам тари гуфту, ҳеҷ кара нагу гуфт, ҳеҷ кара нагу, тамом. Ина и анамин чиз хайр надошта. Яъне ин суннати Аллоҳра бигем ки риоя накарданай, бародар азиз, анамин риоя накарданай. Оли дар давраи ҳазрати Мусо бисёр, як 40 сол, мега, борон нашид, тамоман борон намешавад, хеле аҳвол бад буд, мега. Баъд аз ҳамон, мегам, ҳазрати Мусо Аллоҳи меҳрубон қад як бевосита гап мезад ку, ягона пайғамбаре ки бевосита гап мезад. Ҳамаи пайғамбарҳо ба воситаи Ҷабраил буд, и бевосита буд. Ва каллама Аллоҳ Муса таклима, Қуръон мега, Аллоҳ қатъи росто гап мезад. Баъд мега, Аллоҳра гуфт ки Аллоҳи меҳрубон гуфт: «Охи, и тамом хая ки ин махлуқҳо гунаҳгор шидану осӣ шидану саркаш шидан, охи кӯдакҳо чӣ гуноҳ доранд? И ҳайвонҳо чӣ гуноҳ доранд? И дарахтҳо ҳама эҳтиёҷи ба об доранд, охи». Баъд мега, Аллоҳ гуфташ ки дар байнат як нафаре ҳаст ки даст ба кори ҳаром мезанад, даст ба зино мезанад. То агар ҳамун инсон, то агар ҳамун тавба накунад, борон намеояд. Ҳазрати Мусо, мега, ҳамаро ҷамъ кард, ҳамаро ҷамъ кард, гуфт ки Аллоҳи меҳрубон мега, дар байни шумо хел нафар ҳаст, ай шумии ҳамун инсон мо ай борон маҳрум шидагием. Касе бошад, буброя берун. И одам, мега, дар дарунаш, ҳам даруни саф даю, мега, Аллоҳра зора кард: «Худои меҳрубон, ака то ин рӯза ошкорум накардӣ. Худоё, ака тавба кардам, ҷиддӣ тавба кардам. Мара дар пеши ҳамин маҳшари мардум шарманда накун, мара дар инҷа хор залил накун». Як ки, мега, ҳамин абр пайдо шида, борон рехтан шид. Ҳазрати Мусо, мега, гу: «Аллоҳи меҳрубон, ака мо дар қадрати ту қоилему. Охи ки буд? На як кас берун шид, на як кас, мақсад, садош биромад, и бо борон омад». Ана баъд, мега, Аллоҳ гуфт ки ҳамон нафаре ки даст ба ҳамин кор мезад, ана ҳамон одам сидқан рӯ ба Аллоҳ ва тавба кард. Ака то имрӯза гуноҳ мекард, ошкорш накард. Аки имрӯз тавба кардай, имрӯз ман ӯро мисол барои шумо муаррифӣ мекунам ки кияй. Яъне Аллоҳ ҳам бибин ки бисёр парда мекунад, бародари азиз. Оли оят дорем Қуръонда, мегӯяд ва умли лаҳум, ман бандара муҳлати бисёр метавонам. Оли бибин чӣ қадар мо ай ҳад нагзаронем, ай ҳад нагзаронем, мо мисол ба рӯзи бад намерасем. Худованд мегӯяд муҳлат медодай, муҳлат медодай, имрӯз мешава, пага мешава, рӯз дига мешава, муҳлат медодай, муҳлат медодай. Ҳазрати Ҷумъун мегӯфт ки ба ҳар банда ваиди ҳақ назир аст, ки эзи дергиру сахтгир аст. Ҳало дер мегирад, сахт мегирад. Ки якташ бародаро дониста монед ки суннати Аллоҳ ҳамие ки пӯшидани сир. Ҳамин чиз бояд ки дар мо боша, бародаро. Як чиза битонем қапида. Ҳаст одамое ки аз ӯҳдаи ҳамин мебурӯянд, не ки ҳаст одамое ки надоранд ҳамин чиза, тоби ҳамира надоранд. Ҳамин майдатарин гап аллакай ҳам як лаҳза пас мебинӣ ки ҳама ҷода давид. Ҳамин хайр надорад, ҳамин хубӣ надорад. Дуюм гуфтан ҳазрат суннати расул гуфтӣ. Суннати расул чие? Гуфт алмудороту байна нос. Бибинед, ба мардум муросо кардан, ба мардум мурувват кардан, ба мардум муомила кардан ин суннати расуле. Ба мардум мақсад бояд ки шумо яъне бо забони мардум бошед, қатъи мардум бошед. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дидем ки ҳеҷ гоҳ мақсад аз байни мардум, аз дастгирии мардум, яъне аз ҳамкории мардум ҷудо набуд. Ҳазрат ҳам пешрафташ ҳамин ҳисоб буд ки ҳама ҳамроҳш буд. Ва Қуръон мегӯяд, мегӯяд лав кунта фаззан ғализал қалб лаанфаззу мин ҳавлик. Пайғамбар мегӯяд медонӣ ки мардум ай гирди ту барои чӣ дур нарафтанд? Зеро ки ту сахт забон набудӣ ва дилсахт набудӣ. Яке забони сахт мардума ай пешуд мегрезонад ки дигар мардум намехоҳад қатъи тор инсон мақсад бигирад, як муомила кунад ё бишинад. Дуюм дилҳои сахт. Дили сахт дили бераҳм мешавад, бисёр бераҳмай, тамоман мақсад ягон зарра андеша намекунад. Ҳазрата гуфт ту аз ҳамин чизҳо ки холӣ будӣ, мардум дар гирди ту ҷамъ шиданд. Яъне о як гапам ҳаст, ай Хоҷа Ҳофиз мегӯяд осоиши ду гетӣ тафсири ин ду ҳарф аст. Бо дӯстон мурувват, бо душманон мадоро. Ина мегӯяд осоиши ду гетӣ ай. Ин дунё ва он дунёро осоиш дар ҳамин ду чиз буда. Дӯсто қатъи муруввату душмано қатъи мадоро. Яъне бо душманам пайғамбари гиромӣ менишаст, бо душманам пайғамбари гиромӣ муросо мекард, муомила мекард. Бо ҳамаи онҳо ахлоқаш зебо буда, рафтораш ки зебо буд, бо ҳамаи тоифаи мардум мешишт. Ҳазрат гуфтанд ан ҳамин одата бояд ҳар нафари аз мисол уммати расуло дошта бошад. Яъне бо мардум. Баъзе одам ҳастанд ки хучаи мардум дур мегирад ё мардума бисёр ҳақир мешуморад, мардума одам оно мешуморад. Анамин хайр нест, бародар азиз. Анамин мисол бо мардум будан, дили мардум қатъи мисол ҳам оҳанг шидан, қатъи мардум муомилаву салом кардан, ин бисёр хайри зиёд дорад охи бениҳоят. Сеюм гуфтан ҳазрат суннати авлиёш чие? Суннати дӯстои Худо чие? Гуфт эҳтимолу азо аннос. Суннати авлиёҳо гуфт ине ки зарар ба ягон бандаи Худо нарасад. Анами се чиз бояд дар ту бошад. Яке нигаҳдорандаи сир бош, ду пайваста бо мардум бош, се озорот ба мардум нарасад. Бибинед, да? Озорот ба мардум нарасад. Барои ҳамин моҳо мақсад дар ҳадисҳои пайғамбар мо дорем. Пайғамбар мегӯяд ки медонед ки беҳтарини мусалмон кияй? Нафаре ки аз забону дасташ ҳеҷ озор наёбад. Аз ин суханҳо бармеяд, бародарои азиз, ки мусалмон террорист намешавад. Мусалмон, бародари азиз, Ҳеҷ гоҳ намехоҳад, ки хонаи як нафар оташ бигирад. Мусалмон инсоне аст, ки мегӯяд, ки паямбар бо имом Ҳасани, имом Ҳусайн ҳаминта ба пушт задагӣ буд, мега, ҳамин дар болои шикамаш бозӣ мекарданд, болои дастошта бозӣ мекард. Як нафар омад, мегаву гуфт: «Ҳазрат, ман 10-та фарзанд дорам, леки и коре ки ту кардисай, ки кӯдако дар болои даст руд бозӣ доранд, мо ин корро накардем, мо ҳатто якча буса карги нестем». Мега, ҳазратам хел нигаҳш кард, гуфт: «Ман лам ярҳам ла юрҳам». Модоме ки касе раҳм надорад, Худо ба ӯ раҳм намекунад. Ту яъне бераҳмӣ, гуфт. И аз рӯи раҳмае, ки ман ба ин кӯдакако бозӣ мекунам, ман ба ин кӯдако мисол бо забоншон гап мезанам, ин, гуфт, аз рӯи раҳмай, гуфт. Бар ҳамин инсон, бародари азиз, мусалмон бояд ки ҳамеша нафаре бошад, ки ҳеҷ гоҳ, мақсад, аз даст ва забони ӯ касе озор наёбад. Мо ҳеҷ вақт бояд дар зеҳнмон, дар нақшамон, дар қалбмон бояд нияти бад, ягон нақшаи бад, ҳамин чизҳоро бояд мусалмон бояд ҳеҷ вақт надошта бошад. Вале як қисса ёдам омад. Мега, вақте пайғамбарро Маккара фатҳ мекард, тасаввур кунед, ки омаду Маккара мегирад, ҳамин ҳолат намега, байрақ дар дасти Саъд ибни Убода буд. Байрақи ҳамун фатҳ бигем, байрақи мусалмон дасти ҳамида буд. Аллакай омаданда ҳама таслим буд, дигар ҳеҷ кас, мақсад, даст бардошта наметавонед. Барои ҳазрат бисёр мардуми зиёд қатъи омад, аскарои зиёд қатъи омад. Баъд мегӯям, вақте ҳамин Саъд даруни Маккада дуромад, овоз баланд кард, гуфт: «Имрӯз ҳаромҳо ҳалол шиданд, мақсад, ҳар нафареро хоҳем, хунша мерезонем». О, ё ҷабр дида буданд ку, ёра Макка пеш карданд ку. Баъд мега, вақте пайғамбар ира шунид, мега, гуфт, ки байрақ қайдасти Саъд бигирӣ, имрӯз рӯзи бахшише, гуфт, имрӯз рӯзи ҳаром ҳалол нест, имрӯз рӯзи бахшиш, гуфт, имрӯз рӯзи аз якдигар гузаштан, бин, имрӯз рӯзи тараҳум, гуфт, имрӯз рӯзи ҳаром ҳалол нест, имрӯз рехтани хуни бародар нест, гуфт. Бар ҳамин гирифт, мега, байрақа дар дасти бачаи Саъд, Қайс мегуфтанд, дасти бачааш дод, гуфт: «Бигирем байрақ қайдастӣ», гуфт. Яъне ҳазрат, бигем, бародарои азиз, тасаввур кунед, ки дар ҳамин чанд набард ё ғазое ки бигем иштирок кардагиай, ба ҷуз як нафараи дасташ дигар касе киштагӣ нест. Ҳамон як Убай ибни Халафе, ки доим ва доим ва доим паямбарро таҳдид мекард. Паямбар вақте мегузашт, ӯ аспша шона кестай, ҳамун Убай шона кестай, ҷавш додестай. Ҳамин пайғамбар ки мегузашт, баъд масхараомез мегуфт, мегӯ: «И аспа ман тарбия кардесам, и барои киштани ту ай, ира рӯзе мешавад, ман болои ира сувор мешавам, ман тура мекишам». Ҳазратам хел нигаҳш мекард, мегӯ: «Шояд акс бошад». Ҳамин қа мегӯ: «Шояд акс бошад», мега. Ҳамин гапа зада будаш. Баъд дар ҳамин ҷанги Уҳуд ҳамин як мушт задагиша, бо шамшер назадастш. Вақте ки ба суни ба тарафи пайғамбарро ҳуҷум мекунад, ҳамин як мушт дар ҳамин қиртиқш мезанад, мега, байни ҳамин фукшу байни ҳамин синаш, мега, як таш зад. Мега, и қумандон буд охи. Мега, ранги ҳамин ба қаври вағас мекунад. Мега, ҳамаш гуфтанд: «Э, мардаки калоноғмо, як мушт қати ту и қаддод мегӯй». Гуфтааст: «Ӯ алами дардера, ки ман кашидесам, агар ира ози дар шумо тақсим кунам, ба ҳамат мерасад». Яъне бо ҳамин хел як алам, ба як дарди вазнине ҳамн бадбахт, мақсад, дар онҷо киша. Агарчи бин, ҳамин қадар умрда, ҳамин қадар ғазода як одам ай дасташ нобуд шидагай. Бисёри ҷое ки хишон таслим шидагай, ҳазрат шамширша бардоштагӣ нест. Барои ҳамин суннати дӯстои Худо, бародар, чӣ будааст? Ба касе бояд озор радӣ. Ҳамин озор додан, бародарои азиз, ягон хайр надорад, ягон хубӣ надорад. Мега, боло напарам, Румӣ мега, боло напарам, на лаклакаман, касро нагазам, ки на сагаман. На катагӣ лаклак мекунам, ита ҳавои бадам намекунам, на одати саг, ки мардума мегазад, на аз одати саг истифода мебарам. Ман, алҳамдулилло, мусалмонам, ман инсонам. Худованд оқибатҳои ҳамамонро ба хайр кунад, ҳамамонро ба саломат нигаҳ дорад. Савоби ин панду насиҳатҳо, савоби ин хайри эҳсонҳо Барои гузаштагон, алахусус падару модара, бародара, Худои меҳрубон раҳмату мағфиратшон кунад. Хотимаи кори ҳамамона Худои меҳрубон ба хайр кунад. Он чизеро ки шунидем, Худованд тавфиқи амал карданша насиб мегардонад. Раббана отино фи дунё ҳасана ва фил охирати ҳасана ва қина азобан нор. Хуш омадед. Худованд ҳифз.